Салом духтарако, созаи назаин саломатиё хубай супер акция рафтестай. Акцияи шок-шокӣ. Нигоҳ кунед. Беҳад фасон маечниҳои хушрӯи намҷа чӣ намуде мебинен. Маечниҳои тобистонаи сабукаки мулоим 70 сомон. Намҷа кадом намудша мегирен. Акция рафтестай 70 сомон. Бозори Корвон, тарафи Тиллобозор 12 дарвоза марҳамат 12 дарвоза 9 қатор ҷои Якаи Аҳмад духтаро мана беҳтарин варианто ина кадом намуд киртае ки ҳаст ҳамиҷада бовар мекунен 70 сомон штагиай ҳамагӣ мана беҳтарин варианто бо нархҳои дастрас ишаишта хушрӯ 70 сомонӣ мана бинен қисми болора бинен размеро ҳастай духтаро марҳамат барои хитон мегирен барои савдо мегирен тӯҳфа мегирен ина 70 сомонида омада анамихе куртои фасона аз иними нуқтаи савдо омада харидорӣ кунен. Кадом намуд куртае ки дар ин амҷа дидестен ку духтарако акция рафтеста медонен 70 сомон шудагиай мана гилмайдҳош ҳастай гили калон аст нигоҳ кунен стойка воротникш ҳастай кокетка доруш хулас чанд намуд доран ё маечниҳои материалошон 70 сомонӣ кардагиан мана размеро ҳаст успед кунен биёен ки тамом нашава. Бозори Корвон даян тарафи Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Якаи Аҳмад духтаро мана барои маълумоти бештар бо хучонда занг занен доставка доран. Боз ҳам духтарако ҳама намуди наскиҳои дусомона омад ҷа пинетки наски ҳама намудуш ҳастай хулас 2 сомон марҳамат успед кунен тамом нашава 2 сомонӣ кадомша мегирем бо бори гуанҷӯай 2 сомон. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Якаи Аҳмад ина беҳтарин варианто ҳамагӣ 2 сомоне бовар мекунен 2 сомон марҳамат духтарако тамом нашава. Духтарако сезони болопӯшакҳои фасон омада ина марҳамат болопӯшакҳои сабукак омадагиай арганзаи хушругиша бинен бо нархша намеген шок марҳамат медонед чанд сум 80 сомон боваритон намебиёя лекин ҳо 80 сомонай ин намудуш 80 сомон мана ин намудуш боша духтарако диден 90 сомон марҳамат рангош ҳаст остин калтаян диден гирбишинаки хушрӯ агай болои паплинакотон мепӯшен размеро ҳастай акция рафтестай ин модел 90 сомон инаш бошад 80 сомон. Бозори Корвон иш остинаш дарозай. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 дарвоза 9 қатор ҷои Якаи Аҳмад мана нигоҳ кунен диден духтарако чӣ хушрӯай 80 сомоне мана бинен